Новое радио. меҳмони имрӯзаи барномаи рӯзи нав яке аз тарроҳони шинохта ва номи тоҷик Khurshед Sattorov мебошанд ки мо албатта ин нафарро ба барнома хушомадед мегӯем ва хеле хурсандем ки шумо имрӯз ба ҳар ҳол фурсат пайдо кардед ва ба барномаи мо пайваст шудед. Инак мепурсем аз шумо чун як шахси офаранда эҷодкор албатта фарқ мекунад ҳаёти эҷодкор аз ҳаёти одамони муқаррарӣ, зеро бисёр дар тараддуд, дар ташвиш, дар офариниш. рӯзи шумо, субҳи шумо аз чӣ оғоз меёбад? аввало мехостам дуруду паёми худро ба шунавандагони радиои нав бирасонам. умуман дар ҳамеша дар сафарҳои ҳунарӣ ва дар такоппу ҷустуҷӯи як кори нав, як идеяи нав ва як пешравӣ ҳастед. Як чизи нав ҳамеша. хуб, мегуфтед ки ба ҳамин соҳаи муд аввалин маротиба омадани шумо. умуман аз то ҷое ки ман маълумот дорам, шумо соҳаи агар маълумоти олии шуморо ба назар гирем, тамоман дар дигар соҳа таҳсил кардаед. ҳамин тавр не? Бале. ва намегӯед муфассал дар ин бора. Чӣ хел шуд, чӣ хел омад идея ба сари шумо аз касби интихоб карда корро шурӯъ кардан тамоман дар дигар соҳа, яъне дар соҳаи муд, офаридани либосҳои нав? дуруст қайд кардед. ва вақте ки мактаби миёнаро хадм кардам, ба донишгоҳи славянӣ дар шӯъбаи рӯзноманигор таҳсил мекардам ва аз хурдӣ ҳамеша орзу доштам ки ба нақошӣ ва офаридани расмҳо ва кашидани расмҳои зебо, кашидани расмҳо ва дар давоми таҳсил як идея ба сарам омад. Дар курси якум мехондам ва як пешниҳод шуд ки аллакай кор мекардам ва баъд аз дарсҳо рафта дар як корхона кор мекардам бо ин касби дӯстандагӣ ва як пешниҳод шуд ки бо 6 либоси худ рӯи саҳна биёям. ва ин кадом сол буд? соли 2001. 2001. дар он вақт шумо мактабро хатм карда будед? Не, ман дар он вақт якум курс мехондам. донишҷӯи бахши якум. Дар куҷо? дар донишгоҳи славянӣ. Аҳа. донишгоҳи славянӣ таҳсил мекардам ва ман ҳам розӣ шудам ва омодагӣ гирифтам барои тайёрӣ дидам барои омода кардани 6 дона либоси бори аввал ба рӯи саҳнаи муд баровардам. матои онро ба шумо пешниҳод карданд ё ки мато низ аз худи шумо буд? Не, мато аз худи ман буд ва ин коллексияи омода кардаи ман аз пули стипендияи ман буд. чунки дар хона ва ман иҷозат намедоданд ва мегуфтанд ки танҳо донишгоҳро хатм мекунӣ, баъд ба ин фикрҳо машғул мешавӣ. барои ҳамин ман аз пули ки аз стипендияи донишҷӯии худро ҷамъ карда онро матоҳо харидам ва бори аввал 6 дона либоси худро омода кардам ва вақте ки ба рӯи саҳна баромадам, аз қарсакҳои мухлисон, аз он нафароне ки ба ин ҳунар нигоҳ мекарданд, ман илҳом гирифтам ва тасмим гирифтам ки ин касбро пеш мебарам. ва ҳамин либосе ки 6 дона нахустин маротиба шумо намоиш додед, ин либосҳои миллӣ буданд дар шакли ё ки дар шакли аврупоӣ офарида шуда? ин либосҳои аврупоӣ буданд ва бо нақшу нигорҳои миллӣ омехта шуда. аҷоиб буд. хуб, дар шакли омехта офарида шуда либосҳо, умуман анамин либосҳое ки шумо меофаред, мизоҷони асосии шумо ки аст ва умуман либосҳое ки шумо имрӯз меофаред ба одамони муқаррарӣ низ аз ҷиҳати нарх дастрас аст ё ки не? албатта либосҳое ки ман меофарам барои Тоҷикистон агар гарон бошад, барои ман арзиш надорад. ва ҳар либос, ҳар эҷодкоре ки як чизе меофарад, ин
бебаҳост ва арзиш надорад ва қимати ӯро ҳеҷ кас муайян карда наметавонад, чунки дар вақти эҷод кардани як либос ва як идея метавонем ки масалан солҳо умри худро сарф кунем ва барои омода кардани он низ хеле вақти зиёд сарф мешавад. ба ҳамин хотир он либосҳое ки масалан дизайнерон, он либосҳое ки эҷодкорон меофаранд аз либосҳои оддие ки масалан мардуми дузанда тайёр мекунад ба кулли фарқ мекунад. Ба ҳамин хотир ин дигару ва инаш фарқ мекунад, фарқи калон дорад. خب این البته دستاورد аллакай гуфтан мумкин, یعنی شما аллакай аз анамун ҳоло дар бахши якум таҳсил кардан намоиш ба намоиш гузоштед 6 дона либоси худро ва гӯем намоиши калони шумо ки пурра иборат буд аз либосҳои шумо дар саҳнаи калон, ҳамчун махсусан ҳамчун тарроҳ нахустин маротиба кай буд ва дар куҷо? дар бораи коллекцияи мукаммале ки ман омода сохта будам, ҳамчун тарроҳ фикр мекунам ки зиёд иштирок кардам ва асли ба фикри худам соли 2013 буд ки барои ин коллекция ман 2 сол омодагӣ дидам ва ин коллекцияро омода кардам. Ин коллекция шоҳномаи шоҳдухтарони фирдавсӣ буд ки образҳои ҳамаи ин образҳо ба кулли аз шоҳнома баъди хондани шоҳнома ва интихоби образҳои ба мисли бурдофарид, рудоба, судоба, манижа ва ғайраҳо аз мутолиа намудани шоҳномаи фирдавсӣ буд ва тамоми ин шоҳдухтарон ки бо як тарзи нав, бо диди нав либосҳои шаб омода карда будам, ҳамаи онҳо тоҷҳои баланд доштанд ва ин ифода кунандаи ана ҳамон тоҷ доштани миллати тоҷикро ифода мекунад ки махсус ман ин якдигарро ба ҳам пайваст кардем. یعنی از این برمیاد که برای آفریدن لباس‌های قدیما فرهنگی زیبای تاجیکی شما حتی از کتاب‌ها هم استفاده می‌برید، از خوندن هم به شما یک ایده نو می‌دهد. البته به گذشته ما نمی‌توانیم که امروزه و آینده خود رو بسازیم. به این خاطر هر چیزی که من می‌آفرم این از تاریخ و تمدن ملتی چندین هزار ساله خودمون هست که بی خطاگی و راه ندادن یگان خطاگی در نقش و نگار، در بستن نقش و نگارها و در بزرگ بودن ان همون منطقه هایی که تاجیکستان دارد، چون که تاجیکستان گوناگون رنگ است و منطقه های خیلی زیاد دارد و هر یک منطقه با خود خاص لباس خود را دارد و نقش و نگار خود را دارد و معنای آن را دارد. ана ин буданд албатта як суханони бисёр пурмазмун, пурмуҳтавои тарроҳ ки воқеан аз суханонашон эҳсос мешавад. Khurshед Sattorov. хуб Khurshед, мегуфтед ки барои омодагӣ дидан, барои аниқтараш намоиш додани як коллекция либосҳои мукаммали худ ки аз як чанд адад иборат ҳастанд, چی قدر شما تیاری می‌بینید و برای این چقدر وقت لازم می‌شود و برای همین لباس‌ها رو تیار کردن با شما در یک وقت چند کس کار می‌کنند برابر شما؟ البته هر یک طراح کوشش می‌کند که در یک سال 2 کالکسیا آماده سازد و این 2 کالکسیا رو در صحنه مد و نمایش گذارد. و همین 2 کالکسیا از چند لباس باید عبارت باشد؟ 2 کالکسیا پوره مکمل پروفسیونال کالکسیا اگر گوییم از 45 لباس باید عبارت باشد. 45 لباس زیاد است البته. و برای آماده کردن یک کالکسیا نه کم از 6 ماه و اگر که کالکسیای جدی‌تر باشد تا 2 سال هم نیز آمادگی می‌بینم من برای که کالکسیای من پورا
ба пуррагӣ бо даст духта мешавад. ҳамаи он нақшунигорҳои онҳое ки дар либосҳои ман дида мешавад, ҳамаи онҳо наққошии худи ман аст ки бо диди нав, бо як нигоҳи нав инҳоро омода месозам ва дар давоми як сол ҳамаи инро бо даст бо анамон техникаи чакан гулдузӣ мекунад. гулдузиҳоро як гурӯҳ заноне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд ки ба онҳо дарс дода мешавад ва барои чи мас ҳамин техникаи чаканро истифода мебарам, чунки аз байн наравад ин ҳунари аҷдодии мо ки масалан ҳар як бони тоҷик беғайр аз зебо буданашон ин ҳунарро масалан либоси миллии худро яъне тарғиб намоянд ва нақшу нигорҳое ки воқеан рангин аст, бо рисмонҳо, риштаҳои рангу баранг офарида мешавад. шояд барои ҳамин ҳам хеле назарраво бошад маҷмӯаи либосҳое ки шумо меофаред. гуфтед як коллексия аз 45 либос. ман тасаввур намекунам давоми масалан агар як сол 2 коллексия, инам бошад 90 либос ва ин яъне ҳамаи 90 либос гулдузии он тариқи дастӣ аст. бале. хуб, барои офаридани либосо, барои тарроҳ шудан, умуман барои ин соҳа омадан чӣ гуна бояд иқтидори молиявӣ дошта бошад нафаре ки мехоҳад бо ин касб машғул шавад? ё ки ҳастанд ҳолатҳое ки ба шумо худи кишвар гӯем кӯмаки молиявӣ ё ки дастгирӣ ҳаст барои тарроҳон? барои мо ҷавонон тарроҳон ки мехоҳем дар соҳаи либоси миллӣ ва дар соҳаи тарроҳӣ кор ва фаъолият кунем, бениҳоят имкониятҳои зиёд ба мо мерос мондааст, чӣ аз сӯзаниҳо, чӣ аз гулдузиҳо ва чӣ аз тамоми минтақаҳое ки либоси ба худ хосро дорем ва нақшунигорҳоро дорем. танҳо лозим аст ки ин нақшу нигорҳоро гирифта бо якдигар омехта карда, бо як диди нав, бо нигоҳи нав, бо як нигоҳи тоза рӯи саҳна оварда офаридан ба намоиш диҳед. ва агар ки назари тарроҳ ҳамчун як рассом тарроҳ рассом бошад, агар ҳатман муваффақ мешавад. агар тарроҳ рассом набошад, фикр мекунам беҳуда аст ҳама ин корҳое ки масалан тарроҳ анҷом медиҳад. ба ҳамин хотир агар ки нафароне ки мехоҳанд ба ин касб шурӯъ кунанд ва ин корро масалан ин касбро пешаи худ бидонанд, агар ки нигоҳ ва диди рассомӣ дошта бошанд, тасаввур дошта бошанд, тарроҳи муваффақ хоҳад шуд. хош, офаридаи кадом тарроҳи хориҷӣ ва ё ки либосҳое ки меофаранд ба шумо писанд аст? Ман бо тарроҳоне ки берун аз кишвар фаъолият доранд шумо робита, ҳамкорӣ доред? албатта бо тарроҳони бисёри кишвар дӯстӣ дорам, робитаю ҳамкорӣ дорам ва ҳар сол беш аз 4 ё 5 сафари ҳунарӣ дорам. ин ҳам бошад барои ҳафтаи баланди муддат дар як кишваре. кадом вақт дар шумо илҳоми эҷод кардан бештар аст? масалан ман бисёр шунидам санъаткорон мегӯянд ки бештар шомгоҳон вақте ки оромӣ ҳукмфармост, вақте ки ту бо худ ҳастӣ. дар масалан ҳолати шумо чӣ ҳамчун тарроҳ? албатта барои омода кардани як коллексияи нав ва як идеяи нав ман кӯшиш мекунам ки умуман аз шаҳр берун равам, аз шаҳр ба ҷои ором, ба табиат равам ва дар он ҷо зебогии табиат бидуни телефону интернету, бидуни умуман ҳеҷ нафаре, ҳеҷ касе ва дар он ҷо масалан метавонам ки эҷод намоям, чунки ба ман ягон кас халал намерасонад ва он зебогиҳое ки табиат офаридааст ва табиат дорад, агар дур ҳам наравем ба дараи варзоб, танҳо як нигоҳ ба ин кӯҳҳои зебое ки табиат офаридааст ва он
дар айни баҳор вақте ки сабзазор асту шимшими борон аст ва чӣ қадар зебо аст ки ба рӯҳи инсон низ илҳом мебахшад ва умуман барои омода кардани як коллексияи нав ҳамеша тавсия медиҳам ки аз шаҳр берун раванд. бо чанд нафар моделҳо ҳамкорӣ доред ва умуман духтарҳоро барои ҳамкорӣ кардан ба модели аз рӯи кадом шартҳо талаботҳо шумо қабул мекунед? модель бояд дорои чӣ бошад? албатта барои омода кардани моделҳо яъне зебосанамҳое ки рӯи саҳнаи муд меоянд ҳаст модельное агентство агенти модели ҳаст ки бо онҳо кор мекунад ва бештар модельное агентство онҳоро ба худ ҷалб мекунад ва бо онҳо дарс мегузарад, меомӯзад тарзи роҳравӣ, тарзи қадам мондан дар саҳна, тарзи ороиши мӯй, ороиши рӯй ва ғайраҳо. тарроҳ меояд ба он модельное агентство ва интихоб мекунад ки ин модель барои коллексияи ман мувофиқ аст ва ин чеҳраҳо ба ман писанд омаданд ва ман мехоҳам бо инҳо ҳамкорӣ кунам. баъд шартнома мекунанд бо модельное агентство ва он моделҳоро масалан барои сабти ягон ролик ёки сурат гирифтан даъват мекунем. бисёри моделҳое ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд масалан Парвина Саидова, Нодира Амазитова ва моделҳои шинохта ҳастанд ва Софи. ин моделҳо аллакай ҳамчун як бренд муаррифӣ шудаанд ва бо якдигар мо ҳамкорӣ дорем, чунки ман вақте ки либос мехӯрам ин чеҳраҳои тоҷиконаӣ ҳастанд ки масалан ҳамеша ман онҳоро истифода мебарам ҳам дар фотосессия ва ҳам дар сабт намудани роликҳо. то ба имрӯз шумо дар чанд давлатҳои ҷаҳон яъне берун аз Тоҷикистон либосҳои худро ба намоиш гузоштед ва сазовори дастовардҳо гардидед? дар давоми 18 соли фаъолияти кории худ сафарҳо бисёр буданд, хело зиёд сафар кардем ва Тоҷикистонро дар дигар кишварҳо муаррифӣ кардам. инам бошад осиёи марказӣ, Қозоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, баъд Баку, Азарбайҷон, Москва, Петербург, Чин, Корея, дар шаҳри Сеул, дар Дубай ҳам гуфта шунидам, давлатҳои араб, Қатар, Дубай, Кувейт ва чӣ фикр мекунед анамон либосҳое ки шумо меофаред остинҳои ба шакли худ бисёр аҷибу зебои дароз доранд, онҳо ба либосҳои то андозае ба фикри ман ё ки шумо низ мушоҳида кардед шояд бо либосҳои давлатҳои араб ҳам ки рақси аст ё дигар шабоҳат дорад то андозае ё ки не? албатта як каме шабоҳат дорад ва либосҳои онҳо дар фони сиёҳ ҳамеша духта мешавад ва ин либосҳои мо хело рангҳои зиёди табиатро масалан ифода мекунад, 7 ранги зебои табиатро ифода мекунад, ҳатман бо рангҳои рангаи равшану зебо. анамин матоъҳоро аз куҷо харидорӣ мекунед? худи шумо интихоб мекунед ё ки чӣ хел? албатта ин матоъҳоро аз ҳар кишварҳое ки сафар мекунам ва чунки имрӯзҳо дар мутаассифона дар бозорҳои мо на он қадар матоъҳои сифати худ баландсифат ҳастанд ва ба ҳамин хотир аз ҳар куҷое ки сафари ҳунарӣ дорам ман онҷа матоъҳои пахтагӣ набрешимиро харидорӣ мекунам то дар он матоъҳо ин либосҳои масалан коллексионии худро биёфарам. ташаккури зиёд мегӯем. ташаккур барои оне ки даъвати моро пазируфтед, вақт пайдо кардед ва қадам ранҷа кардед. мо аз номи радиои нав изҳори сипосбаён мекунем ва дар офаридани либосҳои нав ки дорои нақшу нигорҳои нотакрору зебои тоҷикӣ мебошанд ба шумо муваффақиятҳои нав ба нав, дастовардҳои нав ва ҳамчунин расидан ба қуллаи баланди эҷодиёт дар ин соҳа таманно дорем ва хушомадед мегӯем таманниёти шумо ба онҳое ки шуморо имаза мешунаванд. саломат бошед ва таманниёти ман низ ҳамин аст ки радиои нав ва шунавандагони азизи ин радио умуман мардуми сарбаланди Тоҷикистон ки ман хеле дӯсташон медорам ва ин илҳомбахши ҳунари волои ман аст ки таърих ва тамаддуни ин мардумро ҳамеша
معرفی می‌نمایم در هر گوشه دنیایی که نباشم افتخار از آن میکنم که من تاجیک هستم چون که در آن کشورها خورشید ستارف نمیگویند تاجیکستان میگن تاجیکستان میگویند و هر باری که تاجیکستان میگوید من افتخار از آن میکنم و سلامت باشید شنوندگان عزیز. تشکری زیاد و عزیزان دل این بود برنامه روزی نو با شما دوام 3 ساعت بودم من زرنگور رستم همیشه سربلند و خانوباد باشید و شما خوشی‌های زندگی رو تمنا داریم از موج رادیوی نو دور نروید شما رو در پیش باز از ساعت 13 تا ساعت 14 برنامه SMS نو منتظر است که میتونید با ما 955 0055 955 باقی سربلند و خانوباد باشید. НОВОЕ РАДИО.